Assalomu alaykum barodar aziz. Ин акаи ки мақсад клиентои постояния акаи мо ана омадан сета телефон гирифтан. Сета телефон. Ята Redmi Note 13 падаркош қатия ё ана Note 13 Pro гирифтан ва ята ига Note 13. Бародарои азиз, телефонҳо ҳамашон оригиналай. Ҳамаи телефонҳое ки дидесте ҳамаш оригиналай. Хоб ҳамаш официални гарантия дора 1 сол. Оригинал фақат фурухта меша, копия, дубликат, алиш, қарз, ана хали чизо вообще надорем бародари азиз. Ина метавонед шумо рангини яко биёин гире бо нархҳои дастрас қати падаркошон. Ина и бародарам рӯшона нишон наметавонем. Телефоншона чанд қа пеш гирифтаги ака? 2 сол пеш ина гирифтаган. То ҳозира иншоалло истифода бурдестиян. Телефон ки копия мебуд ё оригинал намебуд, мақсад истифодааш намебурдан 2 сол бародари азиз. Барои ҳамин метавонед шумо бе ба боварӣ, ба дили пурс, фако ина мисол ҳам дастгирии шумо меша, ҳам дастгирии мо. Барои чӣ дастгирии шумо? Барои ки ҳам падарка дора, ҳам нархаш дастрас бародари азиз. Ҳаму чизе ки дар дигар ҷо мегире, ҳаму чизе фақат бо нархи дастрас ва қати падаркаш метавонед ай мо дастрас кунед. Хоб, авиакас ҳам дорем бародари азиз, нархҳои билетҳо бо нархҳои дастрас оформ карда фурухта мешава. Ана ҳамин номеро барои тамосҳо метавонед занг зане бародаро. Ана оформ мекунем, омадатоне меби, омаданатоне онлайн оформиш мекунем, проблема нест. Боқи худо нигаҳбон, саломат бошед барори кор.